ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаи Тоҷикистон ҳастанд. Барои шумо имрӯза иншоалло ки пешкаш мекунем. Ва агар дӯстони азиз шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp мо роя кунед. Бо хости Алло дар ин 3-4 рӯз дар 4 YouTube канал реклама карда фурӯхта медиҳем. Марҳамат дар рақами WhatsApp мо роя кунед. Дӯстони азиз, имрӯза навор, яъне ки навори хонаҳои фурӯшӣ. Лайкора бизанед, ҳатман дар канали Насим Теҷа подписатсия кунед. Ҳамарӯза аз нархи навои техника, мошин, хона, замин иншоалло ки шумо бохабар мешавед. Лайкора бизанед дӯстони азиз, беҳтарин наворшагай дастгирии шумо пешавимост. Ба ҳаматон тамошобо фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. салом дӯстони азиз, одамое ки мошинҳои фурӯшӣ ё ин ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мо дар муроҷиат мекунед. Инами машина, инами лаънат кардаи худо, яъне ки шумо дар муроҷиат мекунед, шумо дар занг мезанед, инами машиника рақамое ки дар экран мебинед, илтимос дар доми ҳамихели машинико нахӯред. WhatsApp 95 204 01 61. чанд подписчики канали Насим Теҷера фан кардаги 10,000 панҳадорша гирифтагиай. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки дар доми ҳамихели одамо нағалтен. яъне ки мабодое ки шуморо ҳамаи одам навист барои хона, барои мошин, мисол ман мехарам гуфта ма дар пул пардохт, пули такси пуле, илтимос дар домшон нахӯрен. Боқӣ зинда бошен, эҳтиёт бошен, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар тарафҳои Чапаевда қарор дорад. дар деҳаи Қоҷзавода мебошад. 4 дархона ва дар 5 сотих замин сохта шудагиай. дар Чапаев наздикиша магазин, гирду атрофаш маҳкам, оби свет мушкилӣ нест. дар хонаш ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, ремонтҳои 100% бо калидораш ва дар хонаи дигараш 50% ремонт дорад. нархша гуфтагия ки 300,000 сомониш бигӯ боз арзон мешавад иншоалло ки. хоб дӯстони азиз, гуфтагия хонаҳо 5 ба 3 ҳастанд. телевизор ва кондитсионер местад. яъне ки дар як хонааш телевизор ва кондитсионер дорад, ҳамён местанд. дар рақамҳоро экрамда дӯстони азиз, рақамҳои дастеш, рақамҳои WhatsApp мондагиай, метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Паркамчӣ. хулоса ҳамун тарафҳо кадоме ки аз ноҳияи Данғара бошад, яъне ки медонад ки ин ки ҷо ҳастай. 4 дархона, масоҳати заминиш бениҳоят калон, хонаҳо ремонтҳои замонавӣ ҳастанд. 14 сотих замин дорад, документҳош ҳамаш 100%. хона дар ҷои хуб, наздикишта мактаб, масҷид, магазин, роҳи мошин дорад, ремонт 100% дорад, ба ҳама шароитош ҳастай. кадоме ки бигира иншоалло гуфтагиаки пушаймон намешавад. боз калидори калон дорад, падвали калон ҳам ҳастай. оби свет постоянӣ ҳастай. гирди атрофи хона полин маҳкам. хулоса бе ягон расход, бе ягон мушкилӣ, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. ҷояш ҷои беҳтарин, ҳама шароитош қадӣ ҳастанд. хоб дӯстони азиз, нархша гуфтагай бо маслиҳат бигӯ. одамое ки конкретни хариданӣ бошад, қатъин занг бизанед дар рақамҳои WhatsApp-мон, қатъин яъне ки маслиҳат кунед. дӯстони азиз, соҳибхона дута рақами дастӣ дорад ва якта рақами WhatsApp дорад. рақамҳои WhatsApp рақамҳои расисткиянд. 953 310 89 37 қадӣ метавонед ба ҳамаи рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтар шумо аз худи соҳибашон пурсон шавед. дастгирии шумо пешавимост, ҳатман лайкора фаромӯш накунед. иншоалло ки беҳтарин мешавад. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, деҳаи Ҳазрати Мавлоно гуфтагиай. ина нигоҳ кунед дӯстони азиз, бисмиллоҳ гуфта ай дарвозааш медорем. дар ин ҷо яъне ки тандурхона, заминиш калони хушро 5 сотих замин дорад.
ина нигоҳ кунед ва бародари азиз, просто хонаро тамошо кунед ки хона чӣ қадар ремонтҳо дорад. Гирду атрофи хона маҳкам 14 хона дорад. Дар 5 сотих замин сохта шудагиай. Документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд бародари азиз ва ина нигоҳ кунед шеринар. Наздикиша ҳамаи чиз дорад. Мактаб, магазин, больница, садик, масҷид, хулоса бе ягон мушкилӣ ва гуфтагиай дӯстон ки дар масъалаи оби светиш вообще мушкилӣ нестай. Ина бисмиллоҳ гуфта медуроем даруни хона. Даруни хонаам хай бо диққат тамошо кунем ки чӣ хеле ремонтҳои хуб ва замонавӣ кардагиай. Кадоме ки аз ноҳияи Шоҳмансур хонаи заминӣ дархост кардаги буд. Марҳамат дӯстони азиз, нархи хонара 630,000 сомониш мега. Боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. Иншааллоҳ ки савдо мешавад. Савдо дар назди хона ба телефон қади савдо накунед. Яъне ки ба телефон дӯстони савдо накунед. Хонара бирен аз пеш бибинед. Мисол дар ҷои беҳтарин дар ноҳияи Шоҳмансур, деҳаи Ҳазрати Мавлоно. Дар рақамҳои 076 71 35 35 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз нигоҳ кунед, на чорумин эълона шумо бо диққат гӯш кунед. Хонаи фурӯши ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез гуфтагиай. 3 дар хона 3 сотих замин. Фақат гуфтагиай ки якум этажи фурӯхта мешавад. Хона гирду атрофаш маҳкам ва дуюм этажа ҳозир бо отдельни, яъне ки бо реклама мекунем, отдельни уша ба дигар одам мефурӯшад. Хулас дӯстони азиз, гирду атрофаш маҳкам гуфтагиай. Хонаро як навоне кардагием ки роҳи якум этаж дигай, роҳи дуюм этаж дигаҳай. Инаи калидоршай, калидори якум этаж. Нархша маслиҳат мекунем гуфтагиай. Марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои 7171 метавонед занг бизанед ва қатъишо маслиҳат кунед. дӯстони азиз, анаи бародармонам срочно хонаша фурӯхтанияй, нархша бениҳоят арзон мондагиай. Боз аз номи сомонаи мо гап занед, ҳатман савдо мешавад, арзон мешавад. хоб гуфтагиай дӯстони азиз ки хонаи фурӯша қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисор мебошад. Дар хона калидори калон ва масоҳати заминаш, яъне ки дар 4 сотих замин сохта шудагиай. Марҳамат дӯстони азиз, хонара тамошо кунед. Хулас нархи хонара 180,000 сомониш мега. Хонара аз пеш биё бибин, иншоаллоҳ ки савдо мешавад. Савдо дар назди ҳамин хона. хоб дӯстони азиз, хона яъне ки калонай 4 сотихша мефурӯша, 4 сотих замин дорад. Кадоме ки хонахар бошад аз шаҳри Ҳисор, нархша бигем 180 мега. Гирду атрофи хона маҳкам. Дар рақамҳои 989 08 88 52 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, дар комментария бисёр менависад ки акаи Насим Теҷа бисёр хонаҳои қимат ба навор мегирен. Нигоҳ кунед шеринар ки одамое ки бисёр заруранд, ина ранги ҳамин бародармон баъдан хонара арзон мемонанд. Одамое ки мисол хонаҳоро қимат мемонанд, онҳо как бигем чиянд дӯстони азиз, как бизнесмен, мисол дом бизнесанд, ҳама хонара месозанд ва чӣ мекунанд, ҳаракат мекунем бо хости Аллоҳ хонаҳои арзон ба навор мегирем, бари шумо пешкаш мекунем. Хулас ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, чунки аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. ва дӯстони азиз, аз куҷое ки хона лозимтон бошад дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шумора кофта навори оянда пешкаш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дастгирӣ кунед. зинда бошед. ва дӯстони азиз, инак шашумин эълон мо ина марҳамат хонае ки рекламаш кардем, гуфтем якум этажа, инаи дуюм этажа шеринар дар ноҳияи Восия гуфтем ва деҳаи Ҷаврезда қарор дорад. хоб 3 дар хона дар дуюм этажа дӯстони азиз, дар дуюм ошёна ва нархша 135,000 сомониш мега. ина марҳамат кунед, калидори калонаш ба ҳама шароитош ҳастанд. боз срочно фурӯшия гуфтагиай ва арзона мешавад. хоб дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷид ҳастай, оби свет мушкилӣ нестай. нархша гуфтем 135 та.
хона ремонтҳои беҳтарин ва замонавӣ. Нарша 135 мега боз арзон мешавад. Марҳамат дӯстон, аз номи сомонаи мо насти натиҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Хурусон, деҳаи Гулрез, поёни Расведа мебошад. хоб, дӯстони азиз, гуфтагие ки 3 дар хона ва дар 10 сотиқ замин сохта шудагиай, 10-12 сотиқ дар документиш нависагиай. Мактаб Садиқ 400 метр дур, масҷид 150 метр дур, 2 магазин 200 метр мебошад. Оби агарод дорем. дар бораи хурдан, яъне ки барои хурдан гуфтагие ки мешавад. хоб, ҳавли свет постоянӣ ҳастай. Документош, техпаспорт, ҳамаи чиз дорад. хона 10800 сохтем, ремонтҳо миёна. Аз район то хонара пансума роҳгиро мебошад. 6 километр аз роҳи калон то хонара асфалт дорад. Навес оғилхона дорем гуфтагиай. Аз тарафи Ленинский район хона бошад, ариш мекунем. нархи ҳамин хонара 330,000 сомониш мега боз савдо мешавад. хоб, дӯстони азиз, марҳамат кунед дар рақамҳои экранда охири 66 21 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар Федератсияи Россия, Московская област, дар қарибии ФМС Сахарова мебошад. 6.5 сотиқ замин дорад. метавони гуфтагие ки прописка, яъне ки регистратсия дар ҳамин ҷо бикунӣ мешавад. хоб, аз фудсити 50 километр дур ҳастаи дӯстони азиз. 6.5 сотиқ замин. нархи замина 2 миллион рубли руси мега. боз аз номи сомона мега бузед, иншоалло ки савдо мешавад. дар рақамҳои сетана 707 44 90 қадар рақамҳои ватсапшон метавонед дар алоқа бороед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шарора, маҳаллаи Синора мебошад. хоб, хонаи 22 3 дар хона, хонаҳо 5 ба 3 мебошад. меҳмонхона 2 хонаи дигар 4 ба 3, яъне ки меҳмонхонааш гуфтагиай 5 ба 3 ва дигар хонаҳош 4 ба 3 мебошад. 3 дар хона дорад, 4 сотиқ заминда сохта шудагиай. хоб, дӯстони азиз, гуфтагие ки калидор, дбасе, кухни, баня, кладовка, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ҳамаи чиз. оби свет мушкилӣ нестай. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, хонаи заминӣ 3 дар хона гуфтем ва дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. 2 то мактаб дар наздикишта, 2 то балниса, 3 то масҷид, 1 таш масҷиди ҷумъахонӣ мебошад. хоб, аптекам дорад. хона ремонтҳои нав кардагӣ, хулас ҳамаи шароитҳо дорад гуфтагиай. хоб, 7 километр поён политехникум ҳастай. документош 100% сертификат дорад. лоиҳа хулас ягон камбудӣ нашоти документош надорад. ина марҳамат даруни кухниш тамошо кунед ки мисол чӣ қадар ремонтҳои замонавӣ ва хуб дорад. дӯстони азиз, хоб, нархи хонара 470,000 сомониш мега, камтараки дига савдо мешавад. марҳамат дар рақамо 907 72 90 98 қади метавонед ба ҳамин рақамо муроҷиат намоед.
дӯстони азиз, 10 июли мо хонаи фурӯшӣ яъне ки квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар поёни вокзал. Ду хонага 42 квадратный метр мебошад. Айни ҳол яъне ки квартира қарор дорад дар сеюм ошёна. Ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархи квартира дӯстони азиз 280,000 сомониш мега. Боз аз номи сомона эълон карда будем, иншоалло ки савдо мешавад. Хона ремонтҳои хуб ва замонавӣ гуфтем. Ду хонага 42 квадратный метр мебошад. хоб дӯстони азиз, дар рақамҳои рекламда 3108 охираш рақамҳои ватсапшон 624090 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи. Хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз. хона коробка мебошад, бо хишти пухта сохта шудагиай. 4 дар хона ва дар 7 сотиқ замин сохта шудаги. дӯстони азиз, масоҳати замин гуфтем 7 сотиқ, 4 дар хона бо хишти пухта коробка мебошад хона. дӯстони азиз, нархи хонара 290,000 сомониш мега. боз савдо мешавад. касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахарк бошед 290 марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рекламда метавонед дарк тамос шавед. ва дӯстони азиз, 12 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод мебошад. аз райони Калхозобод хона 5 километр дур астай. хоб дӯстони азиз, 3 дар хона ва 6 сотиқ замин дорад. нархи хонара 430,000 сомониш мега. ман фикр мекунам ки нархша барои азиз қимат мега. шумо чӣ мегӯед ки ҳатман дар комментария оиди нархи наво фикротона бинависед, ки шутоби кадом хонаш арзон буд ва кадом хонаш қимат буд. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, анаи хонара не ки хонаи беҳтарин ремонтҳои замонави евро ремонт кардагӣ. хоб қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, яъне ки дар Ленинский район дар повороти Ленинград намебошад. банияи дарунӣ дорад. гирду атрофи хона маҳкам 3 дар хона ва дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. дар нашоди обу свети дӯстони азиз мушкилӣ нестай ва дар наздикиаш мактабу магазин ҳамаи чиз хулас дорад. нархи хонара 485,000 сомониш мега. боз гуфта, агар ки хонара биё аз пеш бибин, савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин хона. дар рақами рекламда охираш 75 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, як тои дигар квартираи арзона гуфтем аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки дар тарафҳои Зарафшонда қарор дорад. доми Мастер Ок. срочно фурӯхтан дар корад. ду хонага 45 квадратный метр мебошад. хона дар 10 ошёна астай. нархи хонара дӯстони азиз 300,000 сомониш мега. боз савдо мешавад. ҳамаи чиз дорад. наздикиша мактабу магазин хулас ҳастай. дар рақамҳои 94 56 58 24 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо 15 июли мо боз як тои дигар квартираи арзон аст, ки аз ноҳияи Рудакӣ повороти Ленинград мебошад. ду хонага 56 квадратный метр астай. ина дӯстони азиз, квартираи арзон срочно фурӯшӣ. ду хонага гуфтем дар сеюм ошёна мебошад. хоб ба ҳама ремонтҳои замонавӣ. нархи квартира дӯстони азиз 450,000 сомониш мега. боз муомила ҳам дорад. касоне ки аз ноҳияи Рудакӣ квартира хар бошед, квартира ду хонага марҳамат бо нархи 450 ремонтҳои хуб астай.
метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед. ва дӯстони азиз, 16 июли мо хонаи фурӯшӣ хона қарор дорад дар ноҳияи Қайроқум, яъне ки дар Гулистон, дар дачаҳои арабҳо. хуб 3 дар хона масоҳати заминаш 5 сотиқ замина, нархи хонара 380 000 сомониш мега. хона айни ҳол коробка мебошад бо хишти пухта сохтагиай. нархи 380 марҳама дар рақамҳои экранда 907 72 43 ва 44 хади метавонед занг мезанед. шербачаҳо ва апаҳо ховаро боқии сарбаланду хонобод бошед. навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. худованд нигаҳбон бошад. ҳатман дар ҳаққи мо